ба беҳрузҷон месупорад рӯзноманигор, шоир, оҳангсоз, эҷодкор, сароянда. хайр боз чӣ таъриф кунам ман? ба ҳар чӣ ки бигӯям меарзад, зеро дӯсти беназири ман аст, ҳама муҳимаш дӯсти беҳамтои ман, шоирбонуи раҳимҷон. як кафкуби ба ифтихорашон. ман фақат як ҳолата мехоҳам ки барои шумо ин лаҳза қисса бикунам. беҳрузҷон дар баробари он ки сарояндаи воқеан ҳам беҳамтост, беназир аст, ҳамзамон оҳангсози чирадаст аст ва ҳамаи оҳангое ки месарояд оҳангои худаш аст. ва як лаҳза буд орзуҷон, ман, беҳрузҷон ва як тан дӯсти ман ки хонум Саодат айни замон дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунад, мо се нафар нишастаем дар як тарабхона ва ғарқи суҳбатҳо якер ҳамун Саодат дӯсти ман ки писараш мутаассифона бемор аст, бемори аутизм дорад, унқадар ба чашмонаш сурмаро зебо молидааст ва яке яъне ки дилашро барои беҳрӯз холӣ мекунад ва дар бораи он фарзанди бемораш нақл мекунад ва гиря мекунад. онқадар талх гиря мекунад ки сурмаҳояш ба рӯи чашмонаш мешоранд. ва ман нигоҳ мекунам ба ҳамун сурма, яъне ки шоридани сурмаи Саода ва менависам ки гиря накун, сурмаи чашмони ту селоба мешавад, ғам ба арӯси дили ман васл мекунад, ҳамхоба мешавад. ва дар ҳамун лаҳза ман мегӯм Саодат бин барои сурмои чашми ту ман чӣ навиштам. ва фавран дар ҳамун ҷой нишаста беҳрузҷон худаш мехонад оҳанга, як пораашро хоҳиш мекунам. گریه نکن دفتری من رنگ میزند، حرفی دلم تازه میشود، آهنی صبرای خدا زنگ میزند، آهنی صبرای خدا زنگ میزند. زنده باش. گریه نکن ای تو عزیز، میرسی تا زینه آسمان. تو نیز به همه زینه های بلند زندگی بهروزجان رسیده باشد. کاشا امید میکنم که این دادری من پروازش برونتر از حدود تاجیکستان برود، مرزها را عبور بکند و در تمام دنیا پرچم برداری واقعا هم صنعت ناب تاجیکی باشد. اینک باتن تن است دستان گرم و پر از عاطفه و محبت شاعره رحیمجان جایزه به دستان بهروزجان سپرده می شود. تشکر بهروز جان، تشکر.